Ассалому алайкум дӯстони азиз, касоне ки ин дам маро тамошо дорад. Дар ин навор ман чӣ тавр праваи тоҷикиро ба праваи русӣ гардонда мешавад гуфта мегузарам. Барои ин ҳамагӣ 5 чиз лозим меояд. Якум чизе ки дар кор аст, ин переводи паспорти шумо, дуюм переводи ҳуҷҷати ронандагӣ, яъне ҳам праваи шумо, сеюм регистратсия, медсправка, чорум, панҷум госпошлина, яъне боғжи давлатӣ, ҳамагӣ 2000 рубл меистад. 2000 рубл меспуред, халос. Ҳам хеле сода кардагӣ ҳастанд. Пас аз он ҳуҷҷатҳое ки супуридед дар ҷое ки регистратсия шудагӣ, дар ҳамон ҷо ГИБДД ҳаст. Он ҷо меравед, муроҷиат мекунед, ҳамин ҳуҷҷатҳоро месупоред. Агар госпошлина супорида натавонед, агар аз худи ГИБДД шумо варақашро мегиред, мебаред дар банк месупоред, ягон ҷои мушкилӣ надорад. Пас аз он ин ҳуҷҷатҳоро супоридед, ба шумо рӯз аниқ мекунанд ки то биёед теория супоред, экзамени теория супоред. Экзамени теория ки супоридед, ози плашадка нест, сразу шуморо ба шаҳр, яъне рондан дар шаҳр, важдени город равон мекунанд. Ягон ҷои мушкилӣ нест. Як бача катиман буд, бачаи тоҷик бача буд, мо ҳардуямо супорида будем, аз мобайни шояд 15-20 кас шуда, шояд ки якум супорида теория буромад ки қариб ки русия гӯем наметонист ё ба як азоб гап мезад. Ҳамин теория ба як кара як гӯем супорид баромад. Як чизро ногуфта намонад, ҳамун правое ки дар Тоҷикистон бисёрӣ медиҳанд, як хатогӣ дорад. Хатогиаш дар чист? Дар пушташ, дар пушти права сабақаи корӣ нависта шудагӣ нест. Бояд ки ҳамун экст гуфтани як англисика ки менависанд, ҳамун бояд ки навиштагӣ бошад, вагарна ин ба стандартҳои ҷаҳонӣ ҷавобгӯ нест гуфта намемонанд. Чихе ки шумо дар экран мебинед, дар ин праваи тоҷикӣ экст ҳаст, ин дуруст аст. Ин праваи худи ман аст. Ман аз худи ҳамин консулгарӣ гирифтагӣ будам ва пас дар ин ҷо ба иваз кардан ба шаҳодатномаи русӣ супоридам. Вая баргардонда медиҳанд, вая праваи тоҷикиятонро намегиранд, баргардонда медиҳанд. Агар хоҳед ки шумо мусобақаи кориятон биёяд дар праваатон, бояд ки шумо ҳам хеле экзамен супорида гузаред. Агар шумо хоҳед ки хонда гузаред, вақте ки шумо аз нав мехонед, дар он ҷо сабақаи корӣ навишта намешавад. Бисёри бачаҳое ки мо ки таксӣ ҳастанд, ба таксӣ ронда наметавонанд. Бисёр ҳозир осон кардагӣ ҳастанд, бисёр осон кардагӣ ҳастанд. Чем назди ягон миёнарав рафта, ин қадар пулро дода, 100,000 200,000 паси вай давида гаштанд. ҳамагӣ шояд ки 5000 сарф кунед ва худатон бигзаред, ягон ҷои мушкилӣ надорад. боқӣ дар амони худо бошед. Чӣ саволое ки сар мезанад, зери ин навор навишта карда монед. худо насиб карда бошад, дар наворҳои оянда ман ба шумо ҷавоб хоҳам гуфт. худоҳофиз.